фараҳмандро як сол пеш фақат дӯстон ва ҳамкорон мешинохтанд. ҳоло дар душанбе ба навори тарғиботии консерташ менигарад ва ба омади бахташ тааҷҷуб мекунад. شبودتای بارون رفتستم موهیستا فکر خیالم تدایس نمیکنم دردا نگاه که گولی من میخوانم بالم هر یک نیستای شعری من برای تمدم. ин ҳам ҳамон таронаест ки 8 моҳ пеш дар шабака YouTube нашр шуд ва 6 миллион нафар тарафдор дошт. роҳи фараҳмандро ба саҳна боз кард. рости гап ман боварӣ ҳам надоштам, дар дуртарин гӯшаи тахаёлоти ман набуд ки таронаи Оҳидили Зори ман чунин муваффақ мешавад. таронаи оҳи дили зори ман аввалин оҳанги фараҳманд аст ва матни онро бо чанд дӯсташ навиштааст. ба гуфташ жанри хосеро барои офаридани он муайян накарда буд. бар ин назар аст ки аз омехтаи чанд равия як чизи хос ба вуҷуд омадааст. якҷоякунии як чанд жанр ба миён омад ва жанри нав пайдо шуд ки онро мо дар аввал ном ниҳодем рептарона ва баъдан боз бо дигар номҳо ном гирифтем ва фикр мекунам ин як жанри махсуси ман аст, як жанри нав гӯем ҳам хато намекунем. گریه کردم زنی داد تو گوشی من نمیرسد همون صداد کفانی من میشود کرده تنت کدی تخیون. давои ин ҳунарманди ҷавон бар эҷоди равияи хос дар мусиқӣ қобили баҳс аст ва он бояд аз нигоҳи мунаққидон гузарад. ин ки тарафдоронаш ба ҳадди миллионҳо афзудааст, талошҳояшро қобили таваҷҷӯҳ мекунад. ба назари худи фараҳманд таронаро мундариҷааш машҳур кард. ҳар кас дар он саргузашти худро дидааст. ба фикри ман сирри муваффақияти ин тарона дар он аст ки ошиқӣ аст. мо якчанд таърихҳоро масалан ҳикояҳоро ана гӯем ҳодисаҳоро саргузаштҳоро якто карда як саргузашти бофта сохтем. дигар чизе ки аз назари фараҳманд барои ҳунармандони ҷавонро ҳамвор мекунад ин имконияти шабакаҳои иҷтимоист. YouTube, Одноклассники, ВКонтакт, Facebook, Instagram ва ҳамаи ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ аввалин шуда ин сурудро паҳн карданд ва дар воқеъ муаррифии ин суруд ба шабакаҳои иҷтимоӣ гӯем тааллуқ дорад. фараҳманд каримов ҳоло донишҷӯи курси 4-уми донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик муҳаммад осимӣ шаҳри хуҷанд аст. дар театри тамошобини наврас ба ҳайси ҳунарманди театр фаъолият дорад. ин тарона соли 2017-ро барои ӯ соли муваффақиятҳо кард ва роҳи ӯро дар ҷодаи санъат боз намуд ва ба ҳаводоронаш низ таманно мекунад соли ҷадид барои ҳар якашон соли комёбӣ бошад. сарбаландиҳо, бурдбориҳо ва пешравиҳоро таманно дорам.